ду ҷангии гурӯҳи тундрави давлати исломӣ дар ду паёми ҷудогонаи сафтӣ иддао карданд ки Гулмурод Ҳалимов полковники фирории тоҷик зинда аст. Парвиз Саидраҳмонов бо лақаби Абу Довуд ва Тоҷиддин Назаров бо лақаби Абу Усомаи Нуракӣ иддао карданд хабари ҳалокати Гулмурод Ҳалимов дурӯғ аст. Абу Довуд ба ҷонибдорони ин гурӯҳи тундрав паём додааст ба овозаҳои ҳалокати Ҳалимов бовар накунанд. Ин наворҳо рӯзи 23 июл ва 3 август дар саҳифаи марбут ба ҷангҷӯёни тоҷики ин созмони мамнӯъ нашр шуд. Маҳал ва таърихи дақиқи сабти садои ин ду нафар маълум нест. Аз мазмуни суҳбати онҳо фаҳмида мешавад, ки навор пас аз суқути Мавсил сабт шудааст. Мақомоти Ироқ миёнаҳои моҳи июл эълон карданд, ки қисматҳои аслии шаҳри Мавсил, ки Дииш онро пойтахти худ хонда буд, аз ҷангҷӯёни гурӯҳи тундрав озод шудааст. Ин ду нафар ҳам аз даст додани Мавсилро тасдиқ мекунанд, аммо онро поёни кори гурӯҳи тундрав намедонанд. Дар Тоҷикистон ба ҳалокати Ҳалимов бовар надоранд. Мақомоти баландпояи Тоҷикистон дар нишастҳои хабарии моҳи июл хабари марги ӯро тасдиқ накарданд. Дар як соли ахир хабари марги Ҳалимов ду дафъа аз манобеи мухталиф пахш шуд. Бори охир моҳи апрел нашрияи Таймс бо такя ба манобеи амниятии Ироқ хабари марги Гулмурод Ҳалимовро нашр кард. Аммо як манбаъ дар мақомоти Тоҷикистон, ки ба марги Ҳалимов бовар надорад, гуфт ҳоло ки Мавсил варақа аз дасти Дииш мераванд, ҷангҷӯёни ин гурӯҳи террористӣ талош мекунанд бо эълони хабари марги худ аз Сурия ва Ироқ берун рафта дар кишварҳои дигар амал кунанд. Аз ин рӯ ба гуфтаи ин мақом ба марги ҳеҷ узви гурӯҳи Дииш бовар намекунанд ва онҳо дар пайгард боқӣ мемонанд. ин ду ҷангии Дииш, ки аз зинда будани Ҳалимов суҳбат карданд, дар пайгарди мақомоти Тоҷикистон қарор доранд. Парвиз Саидраҳмонов, сокини 29 солаи шаҳри Душанбе, дар наворҳои видеои як соли пеш, ки зоҳиран аз Ироқ пахш мешуданд, Гулмурод Ҳалимовро раҳбаладӣ мекард. Тоҷиддин Назаров ё худ Абу Усомаи Нуракӣ 28 сол дорад ва мақомот ӯро хатарноктарин тарғибгари Дииш медонанд. Сарҳанги собиқа вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, ки баъди пайвастанаш ба Дииш борҳо дар наворҳои видеоӣ дар саҳифаҳои ҷангҷӯёнҳо зоҳир шуд, ба назар мерасад баъди он ки Амрико моҳи августи соли 2016 барои маълумот дар бораи макони будубоши ӯ ҷоиза эълон кард, дигар дар ягон навор зоҳир нашуд. Гулмурод Ҳалимов, фармондаи дастаи таъиноти махсус ё худ омони вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, моҳи апрели соли 2015 аз Тоҷикистон ғайб зад ва моҳи май бо нашри як паёми видеоӣ гуфт, ки ба Дииш пайваста аст.